Чӣ ҳисоб буд? Дар стройка кор мекард. А, дар Москва дар стройка кор мекард, ай ҳамуҷа мурдаш овардан, а? Дӯстони азиз, 10 таи, дуташ 20 кило. Акай Боҷон, бараш. Бо маблағи 5000 сомон барои 10 оила. Ҳафт духтар. Ҳафт духтара, ина диден. Чанд та бор кардӣ? Ина дурунда зада, барои расхода якҷо кардан. Ина, ина охиронша бор кардисе. Модаре не янга вафо дорад, не моиндаре. Алти. Дар болош бетон чапачтагӣ. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ки хоҳари азизе ки ҳаста, и фарзанд ямон мешава, як писар дорад, шавҳаршон дар Москва. И ҳамаи нигоҳ кунед, азоб дар сари мардуми ғарибай. Дар стройка кор мекарда, бетон дар болошон чапа шид, мурдаш ҳамҷо овардана. Як писар дора, ина. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Моҳи шарифи Рамазон ба ҳар яки шумо муборак шавад. Дӯстони азиз, ногуфта намона, бародарони азиз, мо маркази хидматрасонӣ Зиёратшоп дар Федератсияи Россия беҳтарин интихоба барои шумо кард. Яъне дар моҳи шарифи Рамазон тӯҳфа барои нафароне, ки ҳиҷома мегиранд ва гаймарӣ табобат мекунанд, Қуръон тӯҳфа карда мешавад. Иншаалло, ки мо рӯзи отдых надорем, ҳар рӯза кор мекунем, аз соати 8-и саҳар то соати 12-яки шаба дар хизмати шумоанд. Адресҳои мо: метро Братславский, метро Люблино ва тарафи Химки. Дӯстони азиз, тамоми намуди доруҳои гиёҳӣ, Қуръоно ва ҳама намуде, ки барои шумо дар Федератсияи Россия дар кора, иншаалло, ки бародаро ҳам доставка мекунанд, ҳам метавонед, ки аз дукони мо рафта худтон харидорӣ кунед. Акай Абдуллоҷон ва қори Муҳаммад Иқбол дар хизмати шумоанд ва дигар шахсиятҳое, ки дар уҷо масъуланд, барои беҳтарин ҳиҷома ва гаймарӣ барои шумо хизмат мекунанд. Номеро дар рӯи экран занг занед. Худо ёру мададгортон. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳати хонавода дӯстони. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Иншаалло, ҳузур дорем дар моҳи шарифи Рамазон. Аз ҷониби бародари азиз мо, акай Дамирбек, аксша дар ҷа мебинем, беҳтарин шахсият, Худованд дар умру ҷони мошон баракат ато кунад, бо маблағи 5000 сомон барои 10 оила гуфтанд, ки чизое ки барои рӯзгор дар кора, яъне орд, шакар, биринҷ, ҳамхелӣ харидорӣ кунем. Имрӯз мо ҳузур дорем дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Зафар. Иншаалло, ба дидорбинӣ оилаҳое меравем, ки инвалидтан, ниёз ба дастгирии мо шумо доранд. Дар моҳи шарифи Рамазон беҳтарин мешавад, бо маблағи 500 сомонӣ харид мекунем. Иншаалло, упаковка мекунем ва мерем ба дидорбинишон. Мегӯянд, шунидан кай бувад монанди дидан. Баъзе нафарҳо дар як рӯз дорем чизе ки хирем, ҳаст хонае ки надорем хира. Ба ҳамин хотир ҳар як нафар метавонад, ки дар моҳи шарифи Рамазон ҳамсояи худаш ё як шахсе, ки ниёз ба дастгирӣ дорад, кӯмаки худша дареғ надорад. Ба ҳамин хотир наворро хуб тамошо кунед, як лайк, комментария дареғ надорем. Ҳозир шурӯъ мекунем барои ҷамъ кардани маводи озиқа ба нафарҳои ниёзманд. Худованд ёру мададгортон. Ина, дӯстони азиз, 10 таи, дуташ 20 кило. Акай Боҷон, бараш. Ина бараш, иша гирифтем, ду таира гирифтем. Ина дар магазини Самочи бародари азиз мо қарор дорем. Беҳтарин бо дастгирӣ мекунад касоне, ки инҷа харидорӣ мекунед. Ина магазини Ҳоҷи Фатҳулло, бародари азизи мо, ина инҷа мен беҳтарин. Ина, дӯстони азиз, алҳамдулилло, намози шом шуда, мо нам тақсимота сар кардесем. Иншалло, паго тақсим мекунем, ки имрӯз успеть намекунем. Ина мошинда. Акай бой, чанд та бор кардӣ? Ина дурунда зада, барои расхода якҷо кардан. Ина, ина охиронша бор кардисе. Ина. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Боз ба дидорбинии хоҳарчаи азиз ва бародаре омадем, ки Худованд дар амру ҷону молшон баракат битан. Танҳо духтар доранд, бача не. Дуо кунем, ки Худованд дар амру ҷону молшон баракат битан. Имрӯз духтари кенҷакиша файрод мекунем. Барои чӣ? Барои гирифтани анаме озуқае, ки барои мо акай Дамирҷон роҳӣ кардагӣ. Ба ӯ хотир мо ҳамин хоҳарчаҳоро навор мекунем, ки мақсади мо чия? Барои интернета намоиш додане, ба он хотире, ки дигар нафарҳо бинанд, ҳам хел кори хайра кунанд. Нафарҳое ҳастанд, соҳибкоро, ки наметавонанд ба кадом восита хайр кунанд. Ина марҳамат, метавонед ба воситаи ма, ба воситаи хештавор, касе ки бошад. Дар ҳар як деҳа ҳаст нафарҳое, ки ниёзманданд. Медонед, ки падарта занг зани, бугӯ: «Ака, ду ҳамсоята, мисол, падарҷон бар ишабте, ушабте». Хоҳарҷон азизи ма, биё ку. Ассалому алайкум, созӣ, хуби? Ай паравез, чӣ ном дорӣ? Насиба. Насиба, синфи чанд мехонӣ? Ду. Синфи ду. Духтари кӣ мешавад? Духтари муаллим Баром. О, духтари муаллим Баром, молодец. Дар оила чанд касен, медонӣ? Ҳафт. Ҳафт бача? Ҳафт духтар. Ҳафт духтара. Ина диден, дӯстони азиз, хоҳарчаи азиз ма хада духтари кенҷакишони. Бале. Ҳозир ман барои шумо айноми акай Дамирҷон иқа озиқа овардагем: кукурузу, окорочкаву тухмам хеле. Ҳозир ҳамаша хита тақсим мекунем. Ишав мера, як ташкилчаи зур мекунӣ, мехӯри, дар ҳаққи акам дуо мекунӣ. Бале. Мешава? Ҳа, дар оила гуфти ҳафт нафарема, ҳафт духтар, ина як духтари кенҷагиш. Барои кӣ шеър медонӣ? Барои модар. Очата бисёр дӯст медорӣ, отата? Очама. Ви? Отата чӣ баде? Ҳа? Ҳар душа дӯст медорам. Яко чита бисёр дӯст медорӣ? Ина зиёд охи модаро ҳам хела фарзандоро аз сини худшон мекашанд, баъд падаро айдар берунана, баъд мегӯянд меҳр камай. Оли ма акама бино. Молодец, ана аки нигоҳ, Насибаҷон, ҳозир шеъра мегӯй. Ине барои худат. Дидӣ? Ине барои худат. Инеям барои худат, хоҳари азизам. Ин чиай? Макарон. Иҷада горох, гречка, тухм. Ана равған. И чиай? 2 кило бринҷ, қанд, намак. Бо чӣ буд, ака? Ине кукуруза ма тӯҳфа барои худат. Мехӯри кукуруз? Ҳа? Ана и чиай? Нӯшкиай, а колбасава, маскава. Ҳа, ине пиёз. Ана ин чиай? Сабзӣ. Иш 10 килои буда, на? 10 килои дигар картошка. Чӣ монда? Тамоман ҳамин қадар. Ана аки, Насибаҷон, хоҳари ман, иҷода бесар. Ана иҷода ку барои модарҷон як шеър бугӯ. Модарам, ай модари ҷонам, ман бошам туро нигаҳбонам, хоки поят зери чашмонам, ман бошам туро нигаҳбонам. Гул чиндим, гул чиндим, задам чодаре, сангора ба санг задам, гуфтам модаре, не янга вафо дорад, не моиндаре, мара бикушад дар пеши пои модаре. Аз кӯҳи баланд додаракам меояд, аз синаи нарми модарам меояд. Мардумо меган сӯзиши модар дигарай, мара бикушад дар пеши пои модаре. Э, молодец, молодец. Қанша бизана. Отатам я зани дигар метӣ? Не. Ҳа? Не. Бас сақатам меочад, а? Бале. Молодец, ҳазор раҳмат калон. Дӯстони азиз, хоҳарчаи ман ба филм шер не, байт гуфт. Хай мешава, байта ба ҷои шера ку. Худованд баракат диҳад. Э, ҳамара биги, бира хонагиҳо қати бихӯр, дар ҳаққи акамшон дуо. Майлаш? Майла. Майла. Дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбон шумо. Хонаи навбатӣ ба дидорбинӣ як додарчаи азиз омадагим. Худованд дар амру ҷону молшон баракат ато кунад. Имрӯз падаршон дар қайди ҳаёт нестанд, яъне аз олам гузаштагиан. Дуо мекунем, ки Худованд ҷаннати фирдавса насиб рӯзишон гардона. Ин хайро ба хотири ҳамин нафарое ҳастанд, ки ятиман, нафароне ҳастанд, ки дар зиндагӣ бояд як чиз кӯмакшон кунем. Ҳамин нафароне ҳастанд, ки падар ё модар надоранд. Имрӯз хайри бародари азиз мо ба хотири анам хел шахсиятҳое, иншааллоҳ, ки ина, дӯстони азиз, як рӯған, як пиёз, як макарон, неш, ду ҷо, се ҷа, хирмо, колбасаво, маска, ана қанд, тухмаи, ина тухм. Дӯстони азиз, бо маблағи 500 сомони ини нахад, гречка, намак, бо чи, сабзӣ, окорочка. Тамом, ҳамин қадарае. Ана аки, ҷияни мара файруда куҷа? Биё, ҷиянҷон, салом алейкум. Биё ҷа, ку салом кунем. Биё ҷа, бидав, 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 биё салом кунем. Охи, ой, сахнаш ки пеш мея, салом мекунам. Биё ҷа, салом кунем. Ма туда ку. Ассалому алейкум, ҷияни ма, чӣ хеле саломатиё? Хума, ай пара биё ку, ай соягӣ бесин, ай пеши ма биё, ай ана иҷа. Ана ай кукуруз, ай хитай мехӯри кукуруз. Ному чи ай? Абдураҳмон. Чанд солаи, медонӣ, намедонӣ? Ягон шеъра медонӣ? Чӣ шеър? Ку як шеърта баланд бугӯ барои бачаҳо. Медонӣ, намедона шеъра? Салому алейкум, хоҳарам, хуби, тенҷи, саломатиё, хуба? Намедона ягон шеър? Чанд солай? 5 сола. Як фарзанд дорӣ, на? Оҳо. И падаршон бандагӣ кардагия? Оҳо. Аз чӣ ҳисоб боша? Дар Москва. А, дар Москва? Оҳо. Дар Москва чӣ ҳисоб буд? Дар стройка кор мекард. А, дар Москва дар стройка кор мекард. Ай ҳамуҷа мурдаш оварда, на? Ғалтид. Дар болош бетон чапаштагӣ. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ки хоҳари азизе ки ҳаста, и фарзанди ҳамон мешава, як писар дорад, шавҳаршон дар Москва. И ҳамаи нигоҳ кунед, азоб дар сари мардуми ғарибай. Дар стройка кор мекарда, бетон дар болошон чапа шид, мурдаш ҳамҷо оварда, на? Як писар доред, на? Ина як писар доранд. Имрӯз янами хайра барои ҳамё овардем. Дӯстони азиз, алҳамдулилло, ҳама дар зиндагӣ меояд, як чи бихӯранд, ки шербачаҳоро нигоҳ кунед. Ё ага бо дасти модарам мегиранд, калон мешава, як фарзанде мешава, на? Ага модарша хоршавӣ намемонӣ, нигоҳ мекунӣ модарша, нигоҳбин мекунӣ. Ина қанша зана, ҷиян ма. Ба ҳамин хотир дар ҳаққи ана бародар дуо кунед, ки ба чунин оилаҳои ниёзманд дастгир мекунад. Беҳтарин чизай. Ҳар чизе ки камам боша, иншалло, як рӯза, 2 рӯза барои ҷияни ман мешава, бо хирсанд мешава. Ини як тайдигар хирмои намиам айта мешава, ина калбасаам қатъи айта, ҳамаша бутуму. Акаша. Саломат бошед, дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон. Дуора дар ҳақ шумо фаромӯш накунед.